А, салом эҳтиромоту ҳамватанои азиз. Умедворам ки якояки шумо хуб, сиҳат, саломат ва сарбаландӣ ҳам дошта бошед. албатта имрӯз гуфтам каме ҳамроҳи шумо суҳбат дошта бошем, азбаски фурсат дорем. як масъалаи муҳим аст. сари ҳамин масъала мехостем шахсан банда фикру назарша гӯям ва дигар боқӣ шумо метавонед дар зери коммент, яъне фикрҳотонро нависед. кӯмак ба Афғонистон аз Тоҷикистон бисёр ифтихор буд ва бисёр олӣ буд. кулли мардуми Тоҷикистон гӯем ин чиза қаҳрамонии Эмомалӣ Раҳмон медонад, ки Эмомалӣ Раҳмон қадар қаҳрамон аст, дилсӯз аст, ки барои мардуми Афғонистон, яъне ба ҳамон зилзилазадагон кӯмак расонд. ва албатта ки манам шахсан ҳамчун як қарлуқ фарзанди сарзамин гӯем ки аҳсан мегӯям, бо ифтихорона мегӯям ки аҳсан аст ки ҳамин чиз сурат гирифт. хуб, албатта ки ин масъалаи гӯем ки ҳамон қарзи фарзии ҳамсоягарӣ ҳаст, ки ҳар инсон талош мекунад дар вақти як ҳамсоят агар мусибат дошта бошад, як дард дошта бошад, то ки ба ӯ дасти кӯмак дароз кунад. инқадар гӯем наворҳо, инқадар корбонҳо, дигар Эмомалӣ Раҳмон, яъне ҳамон кори кардагиша бисёр як бо ҳамон тантанавор дар ҷаҳон нишон дод, ки Эмомалӣ Раҳмон кӯмак мекунад, яъне дар мардуми Афғонистон ва хусусан халқи Тоҷикистон. Эмомалӣ Раҳмон ин масъалаша як масъалаи қаҳрамононаи Эмомалӣ Раҳмон гӯем ки намоиш метаванд, сабт мекунанд. беъни ҳамин сари ҳамин масъалада мо соли 90 фикр кунем камтаракак. дар соли 90 ва бисёр ҷангҳо, ҳар як қадам ҷанг, гузаштан бисёр як мушкилии вазмин, аммо дар ҳамин вазминиҳо одамҳое буданд, ки бо ҷони худ бозӣ карданду барои халқи Тоҷикистон рафта аз Ӯзбекистон, аз Қазоқистон ҳамчунон орду рӯғану ҳамин чизҳоро гӯем оварда ба мардум тақсим кардан, аз ҳисоби худ кардани кора ва аз касе ҳам як тим пул ба ивази коршон талаб накардан. имрӯз мутаассифона дар Тоҷикистон гӯем ин одамҳо фаромӯш шидагӣ ҳастанд, аз ин одамҳо ёд намекунанд ки инҳо киҳо буданд, аслан ки чаро ин корора карданд, чаро ҳаёти худа ба тамоми мушкилӣ мондан, бо дохили тиру туфангу танку гузаштанду рафтан бо Ӯзбекистону Қазоқистон, бо ҳамун нақлиёти шахсии худ, бо ҳамун камазҳои шахсии худ рафтан, аз уҷо орд бор кардан, овардан ба мардум бепул тақсим кардан, аз онҳо талбидан, овардан ба мардум бепул тақсим кардан, дар ҳолате ки метавонистанд он вақт фурӯш гузоранд, пулдор шаванд, миллиордер шаванд, миллионер шаванд, яъне соҳиби пул шаванд. аммо ҳамун инсонҳо аз виҷдони худ ба касе гӯем ки аз касе пул нахост ва бепул ба мардум гӯем тақсим кард. ба як одамам боша, ба 10 одамам, ба як қишлоқ боша ё ба 10 қишлоқ боша, яъне ин масъаларо ҳам хел гӯем ки тақсим карданд. аммо он одамҳо баъдан ба душмани миллат табдил шиданд ва аз ватан берун шиданд, суркарда шиданд. моликияти онҳо, ҳамун нақлиётҳои камазҳое ки онҳо доштанд,
میآوردن با تاجیکستان گویم که رفته نان میآوردن با مردم تقسیم کنن. اونها کشیده گرفته شدن و اونها از وطن گریزه شدن. سالهای دراز تو تقریبا سالهای 2000 اونها 2000 تا 2005 از وطن گریخته شدن گریزه. بعدا با یک عذاب آمدن در وطن، در یک کنج وطن به نشانه زندگی کردن و از دنیا گذشتن. دیگر سر صد و خب زندگی کردن، از دنیا گذشتن. یعنی هیچ یک تاجیکی ما که خودی تاجیکا را، خودی تاجیکستانی ها را از گرسنگی نجات دادگی انسان قهرمان نیست. ما امروز در یک صلح و ثبات و از کیسه مردم، از بودجه دولت امام علی رحمان داره میگیره یک فرمان میته بار کنید. مجبور است تجارا و ما دیگرا خب این مسئله را حل کنن، بار کنن و امام علی رحمان قهرمان است و غیر. یکی از همون انسان ها خدا رحمتی پدر من بود که با جان خود بازی میکرد. رفته از ازبکستان، از قزاقستان آرد میگرفت در همون امک مقطع، در ماشین شخصی خودشون، همون کمازوی خودشون در آردا را بار میکردن، با تمام درون جنگ و جنجال میگذشتن، میومدن با مردم کلا با آرد تقسیم میکردن بی پول. بی پول که از کسی یک تی نمیگرفت. من یاد دارم اینقدر بگم انسان پدرم، مادرم 2 خالتا آرد گرفته بود. مادرم گفت که 2 تا مردک با خود مونه، ما نولی نامعلوم است این دفع میرین چی میشه و نمیشه و گودکا خره. پدرم مادرم گفت که ما نیست قطار انسان ها 1 خالتا آرد حق داره، از اون زیاد نه برو.